Ба номи Худованди меҳрубон, бо арзи салом ва сипос, бинандагон ва ҳамватанони гиромӣ, ба барномаи «Боз чӣ гап» хуш омадед. Хабаре ки имрӯз шурӯъ мекунем, ин аст ки қурби доллар дар бозори сиёҳ аз марзи 8 сомонӣ гузаштааст, яъне дар бозори сиёҳ доллар ба 830 расидааст, ки воқеан ин хеле зиёд аст. Аммо Бонки Тоҷикистон эълом мекунад, ки доллар 7,20 аст, яъне ҳудудан як байни бозори сиёҳ ва он чи Бонки Миллӣ эълом мекунад, як беш аз 1 доллар, 1 сомонӣ ҳаст. Вале хеле ки пештарҳо ҳам дар ин бора суҳбатҳо кардем, воқеан ин вазъият рӯз ба рӯз буҳронӣ шуда истодааст, мушкилот зиёдтар шуда истодааст ва борҳо коршиносон ва ҳолдонони ин соҳа гуфта буданд, ки бо зӯрӣ, бо бастани саррофиҳо ин мушкил ҳал нахоҳад шуд. Баръакс, мо бо бастани саррофиҳо ва бо манъ кардан, бо ҷарима кардан мушкилро меафзоем, зеро вақте ки саррофиҳо, чӣ хеле ки коршиносон мегӯянд, вақте ки саррофиҳо баста мешаванд, мардум мегузаранд ба бозори сиёҳ. Ва чӣ хеле ки коршиноси масоили иқтисодӣ, устод Ҳоҷи Муҳаммад Умар, гуфта буданд, ки вақте дар бозори сиёҳ асос воҳима аст, ҳамон қадар воҳима зиёд шуд, ҳамон қадар қурби доллар меафзояд, қурби пули миллӣ поён меояд. Ва чӣ хеле ки медонем, боз ин коршинос ҳам мегӯяд, ки ин болоравии қурби доллар ва поёнравии қурби миллӣ идома хоҳад кард. Воқеан ҳам, чӣ хеле ки худи саррофҳо ва соҳибкорон хуб медонанд, имрӯз табодули асъорро мунҳасир ба бонкҳои миллӣ карданд. Вале ва вақте ки мардум ба бонкҳо мераванд, дар он ҷо аввал бисёр бо мушкил, он ҷо қатори бисёр калон аст ва ҳамчунин дар сари ҳар як нафар 300 доллар муайян карданд, ки як нафар 300 доллар метавонад бихарад, ки воқеан ин барои як кишвар, барои соҳибкорон як чизи кофӣ нестак ва ин боз буҳронро бештар хоҳад кард. Аз ин рӯ, боз як бори дигар мо ба ҳамон, чӣ хеле ки пештар гуфтем, ин масоил, масоили иқтисодӣ ва ҳатто масоили иҷтимоӣ, сиёсӣ бо зур ҳал намешавад. Ягона роҳ ин аст, ки бо роҳҳои табиӣ, мисли ин ки саррофонро бигзоранд саррофиҳои худро бикунанд ва ҳамчунин ҳукумат дар ин дар боло дар баробари поёнравии қурб фикрҳои ҷиддӣ бикунад, зеро ки медонем, ин вобаста на ба саррофиҳо аст, на ба Бонки Миллӣ аст, балки ин вобаста ба мушкилоте ҳаст, ки мо мувоҷеҳ ҳастем. Муҳоҷирини мо пулро камтар мефиристанд, ҳудудан 4 баробар камтар пул фиристодан соли гузашта. Ва ин ки худи Русия дар мушкилот ва таҳрими иқтисодӣ қарор дорад, воқеан ин мушкил ва буҳрони қурби миллӣ таъсири рӯзафзун хоҳад дошт. Яке аз хабарҳои дигар ин аст, ки ташхиси рӯҳии Иван Шербаков, он сарбози рус, ки муттаҳам ба қатли Шоира Ҷобиров ҳаст, ташхиси рӯҳии ин шахс то ҳанӯз анҷом нашудааст. Балас гуфтанд, ки ташхисашро ва ба моҳҳои дигар, то моҳҳои феврали моҳи оянда тамдид карданд. Иван Шербаков духтари тоҷик, Шоира Ҷобирова, ки муттаҳам ба қатли ин духтар ҳаст, вақте ки ин масъала баромад, онҳо тарафи Русия гуфтанд, ки он мушкили равонӣ дорад ва онро фиристоданд ба Русия, то ин ки дар бемористони рӯҳонӣ табобат биёбад. Ва натиҷаи ташхиси рӯҳии он сабаб мешавад, ки дар парвандаи ӯ бозбинӣ карда шавад ё парвандаи онро, яъне таъсир хоҳад дошт. Воқеан, яке аз корбарони Радиои Озодӣ дар инҷо хеле хуб гуфтааст, ки мисли ҳамон ташхисе, ки Умаралӣ Назаров, он тифли бечораи 5 моҳаи тоҷик, ки кушта, ки фавтид дар боздоштгоҳ, ва мардум ҳам ва ҳатто коршиносони рус ҳам таваққӯъ доштанд, ки ташхиси беморӣ ё ташхиси ҷасади Умаралӣ Назаров ба фоидаи тоҷикҳо нахоҳад буд, ба фоидаи баръакс, ба фоидаи Русия ҳал хоҳад шуд, ки воқеан ҳам ҳамон шуд, ки гӯё ки Умаралӣ Назаров бечора худаш мариз будааст, бе он ҳам, бе аз модар ҷудо агар карда ҳам намешуд, гӯё ки фавт мекардааст, ки воқеан инро пешбинишаванда буд. Ва ҳамчунин яке аз корбарон ҳам дар масъалаи ташхиси рӯҳии Иван Щербаков, ин қотил, ин муттаҳам ба қатл, ҳам чунин мегӯяд, ки пешбинӣ мешавад, ки ба фоидаи ӯ анҷом меёбад. Масалан, мегӯяд, Саид мегӯяд, ки Щербаковро аниқ девона мебароранд, боқимондааш ташхис гузаронед, ки дар оянда дар кор мешавад. Яъне он сарбозони дигар, ки дар Тоҷикистон ҳастанд, онҳоро ташхис гузаронед, ки оё дар чӣ ҳолати рӯҳӣ ҳастанд, то ин ки мисли ин мушкил пайдо шавад, то мисли ин мушкил ки пайдо шавад, онҳо чӣ кор бикунанд, пешакӣ ташхисиҳои пешакӣ вуҷуд дошта бошад ва ба фоидаи ину он ҳал нашавад. Воқеан ҳам пешниҳоди мо ин аст, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон бояд саъй бикунад, ки он ки муттаҳам ба қатл аст, ба сазои он амалаш бирасад, вагарна ҳама фикр мекунанд, ки хуни тоҷик ҳеҷ қадре надорад ва ҳар чизе ки нисбати хуни тоҷик ҳаст, беқадр ҳаст ва ҳар кас ба осонӣ метавонад, ки хуни дар масъалаи хуни тоҷик бетаваҷҷӯҳӣ бикунад. Мисле ки дар баръакси он чизе ки дар Тоҷикистон рух дод, дар Арманистон ҳам чунин ҳодисаҳое рух дод, вале мардуми Арманистон, ҳукуматаш талаб карданд, ки бо муҷозоти шадид рӯбарӯ бишавад он муттаҳамон. Ва ҳамчунин мо ҳам хоҳиш мекунем, ки ҳарчи бештар ҳам ҳукумат ва ҳам ҷомеаи шаҳрвандӣ саъй бикунанд, ки хуни тоҷикро ҳифз бикунанд ва нагузоранд, ки ҳар кас ва ҳар инсоне нисбати хуни тоҷик бетаваҷҷӯҳӣ бикунад ва ҳамин фикр биёяд, ки агар тоҷикро мекушӣ, бо баҳонаи осон метавонед, ки аз ин иттиҳом халос бихӯред. Хабари дигаре ки шуд, мутаассифона, идомаи фишор болои хонаводаҳои фаъолони сиёсӣ мебошад. Падари 66-солаи бародар Бобоҷон Қаюмов, фаъоли сиёсӣ ва узви Раёсати Олии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, бори дигар даъват шуд ё ба суҳбат даъват шуд. Бобои Тағоимурод Қаюмов, ки 6 сола аст ва ба гуфтаи наздиконаш ҳам гирифтори бемории дил ҳаст, чанд рӯз ҳаст, ки барои фаъолиятҳои сиёсии фарзандаш бародар Бобоҷон Қаюмзод мавриди фишор қарор мегирад. Ва худи имрӯз чанд бор онро даъват карданд, вале он ба сабаби ин ки мариз буд, натавонист, ки ба даъвати онҳо иҷобат бикунад. Вале дар ахир як нафар ба номи Абдулхолиқ, ки рақамҳои телефонашам дар сайти Паён ҳам гузошта шуд, он ин мӯйсафеди 66 соларо занг мезанад ва мегӯяд, ки ба як ҷое биёянд. Ва он мӯйсафед вақте он ҷо меравад, аз он ҷо ӯро гирифта ба Душанбе барои суҳбат дар Нохунак мебаранд. Ва баъдтар бастагон ва наздикони бобои Тағоимурод мефаҳманд, ки ӯ дар Душанбе аст. Чӣ хеле ки бародарон ва бастагони ин мӯйсафеди 66 сола ба Паём гуфтанд, ки то ҳол аз ӯ ҳеҷ хабаре нест ва телефони дастие, ки бобои Тағоимурод дар даст дошт, он ҳам феълан фаъол нест. Фишор болои хонаводаҳои фаъолони сиёсӣ падидаи ҷадид дар Тоҷикистон нест. Барои ин, мутаассифона, ин василаи фишори аз сиримиёнагӣ то ҳол дар Тоҷикистон истифода мешавад, то ҳол аз он кор гирифта мешавад, то инки забони мухолифинро бибанданд, то инки мухолифин аз суҳбат кардан ва интиқод аз ҳукумат даст бикашанд. Чӣ хеле ки пештар медонистем, хабар гузориш шуда буд, бастагони Муҳиддин Кабирӣ аз ҷумла падари 95-солаи ӯ Бобои Тилло ҳам ҳамроҳи аммаи 70-сола ва дигар хештабонаш боздошт шуданд ва баъди як сабти видеоӣ, ки воқеан дар он ҷо дида мешавад, ки дар як ҳолати ногуворе онҳоро сабт карданд ва баъди он онҳо озод мешаванд. Баъди ин ҳодиса Freedom House аз ҳукумати Тоҷикистон хост, ки ин созмони байналмилалии ҳуқуқи башар, ки дар Амрико мустақир аст, аз ҳукумати Тоҷикистон хост, ки ба чунин иқдомҳояш хотима бидиҳад. Дар ин баёние, ки аз тарафи созмони байналмилалии Freedom House, хонаи озодӣ, мунташир шуд, омадааст: истифодаи наздикони аъзои гурӯҳҳои сиёсӣ ҳамчун гаравгон ба хотири тарсондан ва бастани даҳони мунтақидони ҳукумат ҳуқуқи аслии инсонро поймол мекунад ва сӯи таҳаммули ҳукумат нисбат ба дигарандеширо нишон медиҳад. Сӯи таҳаммул, яъне бетаҳаммулӣ ва дуруштии ҳукумат нисбат ба мухолифони сиёсӣ, ки аз фишору таъқиб дар дохил гурехта ба хориҷ рафтанд. Ва инро мегӯяд, ки чунин чизҳо, чунин сӯи таомули дурушти ҳукумат нисбат ба дигарандешонро нишон медиҳад. Ҳамчунин дар ин баёния омадааст, ки ҳукумати Тоҷикистон бояд табъизи фаъолони мухолифин ва ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҳомиёни ҳуқуқи башар ва аъзои хонаводаҳои онҳоро поён бидиҳад. Чанде пеш, рӯзи 4 январ, яъне 3 рӯз пеш, ҳамчунин Бобои Тилло, бобои 95-солаи Муҳиддин Кабирӣ, мехост, ки сафаре ба Истанбул бикунад, то инки наберагони худро зиёрат кунад ва ҳамчунин барои мудово омад, мехост ки биёяд. Онро дар фурудгоҳ боз доштанд ва баъди чанде боз фиристоданд ба Файзобод, ки ин амали ҳукуматро бисёре аз коршиносон ва фаъолони сиёсӣ як амали ноҷавонмардона донистанд ва гуфтанд, ки ин мӯйсафеди 95-соларо ба хотири ҳамчун гаравгон истифода кардан нагузоштанд, ки ба берун аз кишвар биравад. Ва мутаассифона, ки ин амал, яъне фишор болои наздикон ва бастагони фаъолони сиёсӣ, ки як амали асриёмиёнагӣ ақимондагӣ ҳаст ва инҳо дар солҳои пеш мешуд, мутаассифона дар Тоҷикистон роиҷ аст. Ва ҳатто мо бо бисёре аз дӯстон ва рафиқоне, ки дар дигар кишварҳо ҳастанд, давлатҳои арабӣ ва дигар кишварҳои Ховари Миёна ва ҳамсояҳо, онҳо мегӯянд, ки ҳеҷ рабте, вақте ки як нафар дар мухолиф ҳаст, болои онҳо фишор оварда намешавад. Вале вақте ки аз Тоҷикистон онҳо фаҳмиданд, бахусус боздошти падари 95-сола барои ҳамагон, барои ҷаҳониён мояи тааҷҷуб буд ва ҳама ҳайрон шуданд. Ва барои ҳамин сабаб буд, ки дар ин амали ҳукумат дар хабаргузориҳо ва расонаҳои дохилӣ ва хориҷӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт ва бозтоби густурдае пайдо кард. Хабари дигаре, ки ҳаст, ин аст, ки Тоҷикистон дар Интерпол дар мақоми аввал меистад, яъне яке аз кишварҳои пештоз ҳаст, ки шаҳрвандони худро дар пайгарди Интерпол қарор додааст. Тоҷикистон, ки як кишвари хурде ҳаст, 160 тоҷик, шаҳрванди Тоҷикистонро дар пайгарди Интерпол қарор додааст. Ҳамчунон ки Хитой, Чин, ки беш аз 1 миллиард шаҳрванд дорад, он ҳам ҳудудан ҳамин рақамро дорад. Воқеан ҳам ин ҷои савол аст, ки чаро Тоҷикистон бо ин хурдӣ, бо ин ки як адади ками ҷамъият дорад, ин адади калонро дар Интерпол дорад. Ва бояд ҳукуматдорони кишвар аз ин пурсида шаванд, ки наход дар Тоҷикистони 8 миллиона ин қадар адад мавриди пайгарди Интерпол қарор дода бишаванд. Ҳамчунин чӣ хеле ки мақомоти Тоҷикистон дар моҳи сентябр гуфтанд, ки Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари Ҳизби Наҳзати Исломӣ, ки баъди интихоботи марти соли 2015 аз кишвар берун рафт, онам гуфтанд, ки варақҳоеро омода карданд барои Интерпол, то ин ки Муҳиддин Кабириро ба Интерпол бидиҳанд, вале то ҳол номи ӯ дар Интерпол, дар сайти Интерпол вуҷуд надорад. Вале вақте ки мебинем, ки ҳар куҷое ки он меравад ва мавриди таъқиб қарор мегирад, далолат аз ин мекунад, ки Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон ҳамеша дар фикри он аст, ки фаъолони сиёсӣ ва онҳое ки аз ҳукумат, аз сиёсатҳои ҳукумат интиқод мегиранд, ҳарчанд интиқодҳои созанда ҳам бошанд, таҳаммул надорад ва ҳамаро ба хотири фаъолиятҳои сиёсӣ ба пайгарди Интерпол медиҳад. Ва инҷо ҳам воқеан ҷои инсоф аст, ки бигӯем, ки воқеан баъзе ҷинояткорон, баъзе онҳое ки ҷурми вазнин кардаанд, бояд дар Интерпол бошанд ва ин ҳаққи ҳар давлат ҳаст, бояд ин бошад, вале набояд фаъолони сиёсӣ, онҳое ки танҳо ба хотири интиқод, ба хотири ки ақидаҳои сиёсишон мавриди фишори мақомоти Тоҷикистон қарор мегиранд, ба Интерпол дода шаванд. Ва дигар хабаре ки ҳаст, ин аст, ки дар радабандии тозаи ФИФА футболи тоҷик ҳам пасттарин мақомро дар Осиёи Марказӣ ва Шӯравии собиқ дорад. Воқеан, чӣ хеле ки гуфт, пештар ҳам гуфтем, футболи тоҷик, бо ин ки миллати тоҷик як табиати варзишгар дорад ва ҷавонҳои хеле хубе дорад, вале мутаассифона он шароити муносиб барои ҷавонон муҳайё нашудааст, ки футболи тоҷик ба ҷойгоҳи аслии худ бирасад. Чӣ хеле ки мо медонем, дар вақти Шӯравӣ Тоҷикистон дар Осиёи Марказӣ, командаи Тоҷикистон «Помир» аввалинҳо буд, вале имрӯз мебинем, ки Тоҷикистон пасттарин ҷойгоҳ дар радабандии ФИФАро дорад. Ва ин далолат мекунад, ки ва ба қарибӣ ҳам интихоботи барои раиси федератсияи футбол ҳам баргузор хоҳад шуд ва умедворем, ки раҳбарии ин федератсия як шахсе биёяд, ки воқеан мудири хуб бошад, воқеан касе бошад, ки аз футбол хубтар бифаҳмад ва битавонад, ки футболи тоҷикро ба он ҷойгоҳе ки ҳаст ва сабаби рӯҳиядиҳии ҷавонон ҳаст ва ба сабаби обрӯмандии кишвар ҳам хоҳад шуд, он ҷойгоҳи худро ба он ҷойгоҳи муносиби худ бирасонад. Вагарна ба ин ҳадде ки феълан Рустами Эмомалӣ раҳбарияти инро дорад, дар ин 4 соле ки дидем, ки ин футболи тоҷик пешрафт накард, баръакси он умедҳое ки коршиносони тоҷик дошта буданд, ки дар вақте ки Рустами Эмомалӣ ба раҳбарии ин федератсия таъин шуд, бисёре аз коршиносон ва бисёре аз дӯстдорони футбол ба ин бовар буданд, ки фарзанди раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, Рустами Эмомалӣ, метавонад, ки бо он ҷойгоҳе дорад ва бо он шароите ки дорад ва он нуфузе ки дорад, метавонад, ки футболи тоҷикро ҷойгоҳашро боло барад. Вале мутаассифона намедонем, чӣ сабаб аст, ки футболи тоҷик то ҳол дар он поинтарин ҷойгоҳ дар Осиёи Миёна қарор дорад. Хабаре ки ҳаст, ин аст, ки раиси ҷумҳурии Тоҷикистон 20 январи ҳамин моҳ як паёме ба Маҷлиси Олӣ, ки муташаккил аз Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси Намояндагон аст, паёме хоҳад дошт ва мавзӯи ин паём ин аст, ки самтҳои асосии сиёсатҳои дохилӣ ва хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ва умедворем, ки раиси раҳбари Тоҷикистон, президент Эмомалӣ Раҳмон, баъди ин сафаре ки аз Арабистони Саудӣ кард, баъди ин воқеаҳое ки дар Тоҷикистон рух дод, баъди ин буҳронҳои иқтисодие ки мо мувоҷеҳ ҳастем, ба масоили доғи Тоҷикистонро дар он ҷо матраҳ хоҳад кард ва умедвор ҳам ҳастем, ки ваъда бидиҳад, ки кай ҳукумати ӯ, худи ӯ, Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукуматаш метавонад ба мардуми тоҷик пурра барқро ҳатто дар замистон таъмин кунад. Яъне яке аз мушкилоти калон ҳаст ва пештарҳо ваъдаҳо дода буданд, ки ин мушкилро ҳал хоҳанд кард, вале мутаассифона нашуд ва умедворем, ки як вақти муҳаддад, чанд сол аст ё солҳои оянда аст, муайян бикунад, ки ин мушкилро бартараф кард, зеро ки ин мушкил на танҳо зиндагии мардуми бечораро ба мушкил дучор хоҳад кард, балки ба иқтисоди Тоҷикистон, ба корхонаҳои Тоҷикистон зарбаи шадиде ҳам дорад. Аз ҳамин хотир умедворем, ки дар ин бора ҳам суҳбат хоҳад кард ва ҳамчунин вазъияти сиёсиро баррасӣ хоҳад кард ва назарҳои худро ошкор ва шаффоф дар масоили доғ иброз хоҳад дошт ва ҳамчунин сиёсатҳои самтҳои асосии сиёсатҳои хориҷиро, ки воқеан ҳам дар ин рӯзҳо ба баъзе мушкилиҳо рӯбарӯ аст, ҳамине ки бо Эрон ба хотири ҳузури Муҳиддин Кабирӣ дар конфронси байналмилалии ваҳдати исломӣ мушкил эҷод шуд. Умедворем, ки самтҳои асосии сиёсатҳои хориҷиро иброз хоҳад дошт ва он сиёсати дарҳои бозро ки дошт, ки ва воқеан як хеле хубе буд ва Тоҷикистон ҳам бо ҳамаи кишварҳо абарқудрат як тавозунеро дар рафтор риоят мекунад, ин идома хоҳад ёфт. Хабари дигаре ки ҳаст, ин бо гузашти 5 моҳ ҳанӯз аз сарнавишти Муҳаммад ва Қосимҷон, сокинони ноҳияи Кӯлоб, ки боздошт шуданд, дараке нест. Мутаассифона Муҳаммад Саидови 25 сола ва Қосимҷон Каримови 27 сола, ки сокинони шаҳри Кӯлоб ҳастанд ва дар Душанбе иҷоранишин буданд, мутаассифона онҳо як гурӯҳ аз одамҳо, ки бо либосҳои мулкӣ омаданд ва худро ҳамчун мақомот муаррифӣ карданд, онҳоро боздошт карданд ва модари он ва ҳамсари инҳо мегӯянд, ки то ҳол аз онҳо хабаре нест. Агар ҷинояткор ҳастанд, бояд ба ҷазояшон бирасанд, вале набояд як шаҳрванд вақте боздошт мешавад, 5 моҳ аз ӯ хабаре набошад, ки ӯ дар куҷо аст, дар кадом СИЗО аст, дар боздоштгоҳ аст, кушта шудааст, куҷо бурда шудааст. Бояд шаҳрвандон ин ҳақро доранд, ки бидонанд, ки фарзандҳояшон ё шавҳарашон ё падарашон дар куҷо ҳаст. Ва бибинед, ки модари Муҳаммад Саидов, Зебунисо Торонов, ба озодагон гуфтааст, ки лекин 5 моҳ мешавад, аз писарам хабаре нест. Мо чанд бор ба мақомоти интизомӣ ва амниятӣ муроҷиат кардем, то бидонем, ки писарам дар куҷо аст. Ман модар ҳастам. Бибин, модари тоҷик мегӯяд, ки ман модар ҳастам, бояд донам, ки фарзандам дар куҷо асту чӣ ҳол дорад. Аммо ба мо посух доданд, ки фарзандатон ҳоло дар ҷустуҷӯ аст. Гуфтанд, дар ҷустуҷӯ аст, вале аз ӯ хабаре нест. Ва он ин ҳам суоле аст, ки он гурӯҳе ки бо либосҳои миллӣ омада буданд ва худро ҳамчун пулис муаррифӣ карданд ва онҳоро бо худ бурданд, онҳо кӣ буданд? Яъне бисёр чизҳои ҳаст, ки бояд воқеан ба бастагони ин ду шаҳрванди Тоҷикистон гуфта шавад ва бояд бидонанд, ки онҳо дар куҷо ҳастанд, то ин ки воқеан ин нақзҳои ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон, ки мебинем, хеле зиёд ҳаст, мутаассифона ин рӯз то рӯз меафзояд. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи «Боз чӣ гап». То боздиди оянда, худоҳофиз.